маркази омӯзишии репетитор бо собиқаи кори 15 сола дар тоҷикистон яке аз муваффақтарин марказҳои забономӯзӣ аст. дар марказ довталабону хоҳишмандон новбаста аз синну сол ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва фанҳои дақиқ ҷалб мешаванд. бояд тазаккур дод ки омӯзгорон довталабонро барои имтиҳонҳои дохилшавии маркази миллии тестӣ ва дохил шудан ба донишгоҳ донишкадаҳои 50 давлати хориҷӣ омода мекунанд. ин марказ дар тӯли фаъолият тавонистааст ки 7000 довталабро омода намуда ба донишгоҳ донишкадаҳои тоҷикистон ва хориҷ аз кишвар дохил намояд. мо 5 гурӯҳи курсҳо пешкаш менамоем ба хонандагон. гурӯҳи якуми курсҳои мо равона шудаанд ба омодагӣ ба имтиҳоноти маркази миллии тестӣ. тавассути ин курсҳо хонандагон метавонанд ба донишгоҳҳои дилхоҳашон дохил шаванд. ин маркази омӯзишӣ дар се самти асосӣ фаъолият менамояд ки дарсҳо бо довталабон ҳамарӯза дар қисмати дуюмиро сурат гирифта ба таври назариявӣ ва амалӣ бо аёниятҳои дарсӣ баргузор мегардад. ҷиҳати фарқкунандаи ин маркази омӯзишӣ аз дигар марказҳои пойтахт дар он аст ки омӯзгорон ҳар ҳафта бо довталабон машғулиятҳои тестӣ мегузаронанд ва дар охири моҳ аз довталабон аз ҳар як фани омӯзишӣ имтиҳон гирифта мешавад. агар рафту дар имтиҳон довталаб балӣ гузаришро соҳиб нашуд, он довталаб ба куллӣ аз маркази омӯзишӣ хориҷ карда мешаванд ва дуюмбора имкони дар ин марказ дониш омӯхтанро пайдо намесозанд. омодагӣ ба имтиҳоноти дохилшавии донишгоҳи хориҷа равона шудаанд, аз ҷумла ба донишгоҳи Русия, Аврупо, Канада, Хитой, Туркия ва давлатҳои дигар. гурӯҳи курсҳои омодагӣ ба донишгоҳҳо ҳам барои Тоҷикистон ва ҳам барои хориҷа равона шудаанд ба хонандагони синфҳои 9, 10 ва 11, яъне ба он хонандагоне ки дар 1-2 соли наздик мактабро хатм мекунанд ва бояд ба донишгоҳҳои дилхоҳашон дохил шаванд. барои боз қулайтар омӯхтани забонҳои хориҷӣ ин марказ барномаи мобилии худро барои довталабонаш кушодааст ки ҳар нафар имкон дорад аз хона набаромада бо барномаи махсуси мобилӣ ба омӯхтани фанҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ машғул гардад. курсҳои гурӯҳи чорум курсҳои математика мебошанд. ин курсҳо низ равона шудаанд барои хонандагони тамоми синну сол. ва гурӯҳи курсҳои панҷум ин курсҳои онлайнӣ мебошанд. ин курсҳоро мо тавассути онлайн платформамон бо номи репетитор моби пешкаш менамоем. тавассути ин платформа ҳар як хоҳишманд аз гӯшави канори ҷумҳурӣ метавонад тавассути телефонҳои мобилӣ ва тавассути компютерҳо бо ёрии курсҳои мо ба донишгоҳи дилхоҳашон барои имтиҳоноти маркази миллии тестӣ омода шаванд. дар марказ курсҳои омӯзиши 3 моҳа, 6 моҳа, 10 моҳа амал мекунад ки худи довталабон имкон дорад онро интихоб намоянд. аммо мутахассисон бароназаранд ки барои хуб омӯхтан ва ба натиҷаи дилхоҳ расидан довталабон бояд омӯзиши 10 моҳаро интихоб намоянд. дар муддати 10 моҳ бе фишори зиёди омӯзишӣ толибилмон мунтазам ба имтиҳоноти дохилшавӣ омодагӣ мебинанд. вақте ки толибилм ба курсҳои 6 моҳа ва 3 моҳа меояд, албатта фишори омӯзишӣ чандкарат зиёд мешавад. толибилм аз ҳар як мавзӯи омӯзишӣ 3 намуд дарс аз худ менамояд. якум дарси лексионӣ, дуюм дарси гурӯҳӣ ва сеюм дарси инфиродӣ. дар ин ҷо имрӯзҳо шумораи зиёди довталабони синну соли гуногун ба омӯзиши фанҳои химия, биология, физика, математика ва забонҳои хориҷӣ машғул ҳастанд ки ҳар яки онҳо барои ба мақсади худ расидану соҳиби номи донишҷӯ гардидан ҳамарӯза ба ин ҷо меоянд.